оё якҷо ғусл кардани зану шавҳар дар ҳаммом ҷоиз аст ё ин ки не? Дӯстони азиз, аз ҳамаи шумо хоҳиш ҳамин аст ки ин мавзӯъро бар ҳар як марду зан, хоҳ ҷавон бошад, хоҳ пир расонед, зеро донистани ин мавзӯъ бар ҳар яки мову шумо тааллуқ дорад. албатта бисёри шахсон гумон мекунанд ки якҷо ғусл кардани зану шавҳар ҷоиз нест. мо дар ин бора бар шумо маълумот медиҳем. ассалому алайкум тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи Корвони Умр. дӯстони азиз, агар ба шабакаи мо меҳмон мешавед, ҳамон тугмачаи подписатсияро зер кунед ва дар наворҳои мо лайк гузоред, то ин ки дигарон бохабар шаванд. аҷабе нест. оё зану шавҳар метавонад ки якҷо ғусл кунад, яъне ки обозӣ кунанд? дар ин бора паёмбарамон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам чӣ гуфтаанд? оё дар дини ислом якҷо ғусл кардани зану шавҳар ҷоиз аст? албатта, дар дин пеш аз ибодат таҳорат гирифта мешавад. баъд аз он зуд ғусл кардан барои мо суннат ҳаст. паёмбарамон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам, худованд аз ӯ розӣ бод, одоби ғусл кардан, яъне ки обозӣ карданро бар мо гуфтаанд. якҷо ғусл кардани зану шавҳар ин ҷоиз аст. ба ин далел ин аст ки паёмбарамон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам бо Оиша модарамон якҷо ғусл кардаанд. аз имом Бухорӣ ривоят шуда аст. аммо паёмбарамон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам он чизеро манъ карданд ки, яъне луч ғусл карданро тавсия накардаанд. то ҳадди имкон бо либоси даруна ғусл кардан ин хуб аст. албатта фикр мекунем ки ҳеҷ кас нест, аммо инсон бояд аз худо ва аз фариштагон шарм карданашон лозим аст. ҳар як мард, ҳар як зане ки вақте дохили ҳаммом мешавад, фикр мекунад ки танҳо худаш аст, аммо аз худову аз фариштагон бояд шарм кунем. ғайр аз ин ба тозагӣ зиёд эътибор додан, ин танҳо дар дини мо мебошад. албатта инсон на танҳо ҷисмонан пок бошад, балки рӯҳан низ пок буданаш лозим аст. яъне бо хондани 5 вақт намоз инсон ҳам ҷисмонан ва ҳам рӯҳан пок мешавад. хуб дӯстони азиз, чӣ саоле доред бо тариқи Инстаграм бар мо пешкаш кунед. мо дар ин бора навор мекунем. ба инстаграми мо бо номи Корвони Умр аст ва ссилкаи Инстаграм дар комментария закрепит карда мешавад. хуб, то мавзӯъҳои оянда бо мо бимонед.